мақомоти тоҷикистон тасмим гирифтаанд дар канори шоҳроҳҳои асосии кишвар дар ҳар 50 километр як ҳоҷатхона ва дар ҳар 100 километр меҳмонхонаҳои хурд бунёд кунанд. ин тасмим бар асоси барномаи давлатии рушди соҳаи сайёҳӣ дар тоҷикистон то соли 2017 рӯи даст гирифта шудааст. дар тӯли роҳи бештар аз 300 километрии Душанбе-Хуҷанд танҳо чанд ошхонаро берун аз маҳалҳои зист мушоҳида кардан мумкин аст, ки махсус барои мусофирон бунёд шудааст. дар тӯли роҳи беш аз 700 километрии Душанбе-Кулобхоруғ маъмулан ошхонаҳо зери ҳавои боз фаъолият доранд ва оддитарин шароити санитарӣ риоят намешавад. мусофирон дар тӯли ин роҳҳои тӯлонӣ барои қазои ҳоҷат бояд то расидан ба чунин нуқтаҳо сабр кунанд, ки низ ин нуқтаҳо ҳоҷатхона доранд. Проблема нами авхотои соз намеканад сталовода қимат метана ами авхоти ами опапа меканад метана ами 10 метр мераги шикамдард мешавад. Дига намедуни ки ҷо бипарам барам. Дивижени бисёр хай. Дига хай маҷбури кам дара бипари я чикини ҷарша ёда да гайро мера як. Инами хели. Зимистон ж вазмина як тобистон я бало мекина. ҷои хоб ҳаст масалан раҳода чикалай. ҷои хоб нест, ам дурун мошин даем агар ина дар мирғо боше агар хинаки вазмина 35-40-45 ай. Дар мошин хоб кунӣ агар мотор кор накунам мурдагӣ ёхам ясуд карда. камбуди махсусан ҳоҷатхона дар канори шоҳроҳҳои тоҷикистон боис ба нигаронии мусофирони дохилӣ ва канораҷӯии сайёҳони хориҷӣ аз сафар ба манотиқи кишвар шудааст. вақте ки вазорати нақлиёт маблағи калон дошт бояд дар нақша мегирифтӣ дар ки ҷоҳо ҳамеша ҳоҷатхонаҳо мекарданд. албатта меҳмонони хориҷӣ вақте ки мияни шароита моро мегиранд барои мо як чӣ бигӯем мумкин айбам шавад. тӯли роҳҳои мошингарди тоҷикистон бо шумули роҳҳои дохилӣ ҳудуди 28 000 километр аст. тақрибан 5 000 километри ин роҳҳо мақоми байналмилалӣ ва сатҳи ҷумҳуриро дорад. 90% мусофирон ва 80% борҳо дар дохили тоҷикистон аз тариқи роҳҳои мошингард кашонида мешавад. барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.